салом алейкум, бинандагони арҷуманд, ҳаводорони илму дониш. файзуллоҷон сафаров, муҳаққиқи ҷодаи илми физика ва барномасози ҷавон, факултаи кибернетикаро бо ихтисоси барномарезии соҳаи иқтисод дар донишгоҳи нави Русия хатм намудааст. Устод ва мутахассиси пешбари факултаи физикаи донишгоҳи миллии Тоҷикистон мебошад. Ин нахуст барномаи зинабазина аст ва ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем ва ононе ки обуна нестанд дар саҳифаи мо марҳамат обуна шавед ва барои такмили илм, барои пешравии дониши худ саҳмгузор бошед. ҳамзамон дар саҳифаи нахуст, саҳифаи ютуби мо ки пеш аз ин мо дар тамоми саҳифаҳои иҷтимоӣ аз ҷумла одноклассники, контакти, фейсбуку, твиттеру, дигар саҳифаҳои иҷтимоӣ фаъолият мекардем ва имрӯз тасмим гирифтем ки барномаҳои худро дар саҳифаи ютуби бо сабти, яъне видеоӣ бикунем, то дар ин гуфтушунудҳо мавзӯъҳои шуморо баррасӣ кунем. Ва инҷо аслан барнома дар бораи эҳёгарии дониш, илму дониш мераваду ва дастгирии ҳамон қишри насли муосире ки саҳмгузор ҳастанд дар соҳаи илму дониш ва метавонанд барномаҳои худшона, пешравии худшона ё ки ягон ихтироъкорие ки доранд ба саҳифаҳои мо дар зери барномаи мо гузоранд ва мо аз ӯ дида баромада ба онҳо дасти худро, кӯмаки худро мекунем. Ва аз он ҷумла ононе ки дур ҳастанд аз илмҳои дақиқ, чун асли барномаи мо пешбарии илми дақиқ аст, ба мисли риёзию, физикаву кибернетикау информатика аст, яъне барномарезӣ аз ҳамон нуқтае ки гуфтем зинабазина, яъне зинабазина худ мафҳуми алгоритмро дорад, яъне аз як нуқтаи а сар карда то як нуқтаи муайяна бояд рафта расидан аст. ва дар барномаи мазкур мо пешбарии илмҳои хеле дар боро зикр кардем, илмҳои дақиқ дорем ва дар саҳифаҳои мо метавонед обуна шавем ва дар саҳифаҳои мо метавонем бибинетон, бухонетон ва ӯ мавзӯе ки мо таҳия кардагем, барномарезӣ карда гирифтагем, аксарияти мардум имрӯз огоҳ нестанд ва хабар надоранд. имрӯз мо аз бародарон хоҳиш кардем ки ин барномаҳои моро паҳн кунанд ва аз шумо ҳам низ эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳамеро паҳн кунед, то ба ҳар яку яки мардуме ки ҳаводорони илму дониш ҳастанд ва ононе ки умуман мехоҳанд ки фаҳме дошта бошанд аз физика ва математика ва информатика, марҳамат дастгирӣ кунем, яъне дастгирии моро ва ҳамзамон мо дастгирии шуморо мекунем. ҳамдигар фаҳмӣ ва дасти ҳамдигарро мегирем ва пеш мебарем ҳамдигарро. аз он ҷумла боз гуфтанӣ ҳастам ки ин барномаи нахуст аст, вале дар оянда барномаҳои ҷолиб, барномаҳое ки бо дар мафҳумашон барномаҳоро мебинем, формулаҳоро, яъне қонун қоидаҳои илмӣ, риёзӣ, табиӣ, физикӣ аст ки барои такмили илми ҳар як шахс фоидаи хубе дорад. Марҳамат обуна шавед дар саҳифаи мо, дар саҳифаи ютубии мо ки нахуст саҳифа аст ва паҳн кунед. бозам то ҳар яку яки марди мо аз илму дониш, аз фаннои дақиқ огоҳ бошанд. чун имрӯз дар таҳлил дида баромадем ки аксарияти ҷавонони мо аз ҳамаи илмҳои дақиқ огоҳие надоранд, ҳоло он ки мактаба хатм кардаганд. ва як нуқтаро бояд зикр кард, яъне ки боиси зикр аст ки аз ҳама муҳим ва осон аст илмҳои дақиқ, яъне ин таъриху адабиёту дигараш нест ки иҷа бояд бишини нақл кунӣ, иҷа ҳар чиро ки мебинӣ ҳамуро огоҳ мекунӣ ва мерасонӣ. хуб, саломату сарбаланд бошедон ва ҳамаи шуморо интизор ҳастам дар саҳифаҳои иҷтимоии худ. саломат бошед.